мақсади гузарондани аксияи тозагии маҳал ва соҳил пешгирии ифлосшавии соҳили дарёву каналҳо, баланд бардоштани тарбия ва маърифати экологии сокинони шаҳр, тарғиби ҳифзи табиат, пешгирии ифлосшавии манбаъҳои оби тозаи нӯшокӣ мебошад. мавриди зикр аст ки дар ҳудуди шаҳри Турсунзода дарёҳои Қаратоғ ва Ширкен ҷойгир буда, дарозии онҳо зиёда аз 20 километрро ташкил медиҳад. дар баробари он ки тавассути ин дарёҳо ба заминҳои кишоварзӣ обёрӣ карда мешавад, баъзе минтақаҳои аҳолинишин оби ин дарёҳоро ҳамчун оби тозаи нӯшокӣ истифода мебаранд. аз ин хотир тоза намудани соҳили ҷӯю каналҳо ва дарёҳои минтақа аз партовҳои истеҳсолию маишӣ кафили саломатии ҷомеа мебошад. ҳар ҳафта ҳашари дастаҷамона аз қабили аксияи тозагиро, тозагии соҳил, тозагии маҳал рафта истодааст ки аз тарафи тамоми корхонаи ташкилотҳо баромада ҳудудҳои худро ва инчунин хати муҳофизати ҷамъияти саҳомии кушодаи ширкати алюминии тоҷикро аз алафҳои бегона инчунин партовҳо тоза намуда истодаанд. Чунин аксияҳо шанбегиҳо дар шаҳри Турсунзода идома дода мешавад. Инчунин барои нашунамои неолҳои шиноидашуда, обунии доимӣ, инчунин нигоҳбини гулҳои мавсимӣ аз тарафи муассисаи манзили канали баро монда шудааст. Кӯшиш ба харҷ медиҳем ки ҳама рӯза баҳри ободонии ватани худ саҳми худро гузошта, баҳри пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми худро мегузорем. дар ду тарафи шоҳрои Душанбе, Турсунзода низ корҳои ободониву созандагӣ ва хӯрамгардонӣ бо иттиҳоду сарҷамъии аҳолӣ ва дастҷамъии кормандони корхонаву ташкилот ва кулли заҳматкашони минтақа идома дорад. барои сабзу хӯрамгардонии гулгаштҳои шоҳроҳ аз ҷониби шӯъбаи ҳифзи муҳити зист ва ҷамъиятҳои деҳот ба миқдори зиёда аз 100 000 гулу буттаҳои ороишӣ ва дарахтони ҳамешасабз дастрас ва шинонда шуданд. имрӯз дар шаҳри Турсунзода сокинони беҳандӯси Турсунзода шаҳр бо ҳисси баланди ватандӯстиву меҳанпарастӣ баромаданд барои ҳашари дастаҷамъона дар рӯзҳои истироҳатӣ, барои обод кардани назди манзилҳои истиқоматии худ, кӯчаҳои шаҳр, маҳаллаҳо ва имрӯз дар маҷмӯъ дар 9 ҷамоати деҳоти шаҳри Турсунзода ҳашарҳои дастаҷамъона дар ҳамаи маҳаллаҳо ва дар кӯчаҳои марказии шаҳр баргузор гашта истодааст. ва дар баробари дигар сокинони бароманди шаҳр имрӯз ҷавонони шаҳри Турсунзода низ дар ин чорабинии саҳми арзандаи худро гузошта истоданд. албатта барои ободиву пешрафти Таҷикистони азиз ки хонаи умиду орзуҳои ҳар як шаҳрванд аст, бояд ҳамагӣ камари ҳиммат баста бошем. ба гуфтаи масъулин, аксияи тозагии маҳалу соҳил минбаъд ҳар рӯзҳои истироҳат гузаронда мешавад. ҳадаф аз роҳандозӣ кардани ин иқдом ободу зебо гардондани шафати шоҳроҳи Душанбе, Турсунзода, кӯчаву хиёбонҳои шаҳр ва дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашнҳои бузурги милливу таърихии кишвар мебошад.